ҳамин моҳи тозакунӣ беҳад кори чиркинаю, леки моҳи тозакунӣ ҳамиам қамада маъқула, ҳамин профессионально тоза мекунанда, мебини ҳавасат мекуна. ҳар вақте моҳӣ мегирем ё майда мекунанд, ма тамошо када мешинам дар ҳамин пешшон. Инҷа камтар тарай чиркинаю, леки мада маъқула. Вақте ки моҳиро мехарем, миёрем, пулша меспорем, ин тараф мегзаре, тоза мекунад. Дар асл барои тоза кардан пул нагира бояд, леки ҳар кас мақсад ай дили худаш 10 лира, 20 лира, 30 лира бароварда ҳамин тоза карда метиҳад. Агар пулам нади ҳеҷ кор намекунад, леки ай рӯи одоб ҳаққи кориша додан нағзай ҳама метада мақсад ҳақша. Икра доранд, ин туркҳо чун икраро намехӯранд. Мақсад чем ай Россия ва дигар ҷо да инҷа икраро арзон мехарӣ.